дар корхонаи Аякси ин кишвар ва ин корхона 130 000 рубл маош метиҳад агар ки даъваткунӣ ба хизмат призов боша. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед ва ҳатман дар видео лайк бигузоред. Нафарҳое ки дар шаҳри Москва қарор доред, агар ба ягонтаи шумо духтари дандон дар кор боша, рақамҳои телефонаш мебуроям, метавонед ки занг бизанед, қатиш суҳбат кунед. ин одам тоҷикай ва худо хоҳад хизматрасониҳои хуб қатӣ ҳар яки шуморо ҷавоб медиҳад. Шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бо маоши 130 000 рубл дар Федератсияи Русия ба кор ҷалб мешаванд. намояндагии вазорат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия шаҳрвандонро ба кор дар корхонаи Аякси ин кишвар даъват кардааст. ин ниҳод гуфтааст, ки ин ширкат довталабонро ба ҳайси коргари умумӣ ба кор қабул мекунанд ва ҳоло 30 корманд лозим мебошад. ба гуфтаи манбаъ, ҷои кор дар амур қарор дошта, маошаш аз 130 000 рубл оғоз гардида, дар як моҳ 2 бор бо корти корманд гузаронида мешавад. ҳамчунин ба қавли намояндагии корфармо, хароҷоти роҳгиро аз ватан то минтақаи фаъолият, маблағи ҳармоҳаи иҷозатномаи кор яъне патент, ба қайдгирии муҳоҷиратӣ, ҷойи хоб ва хӯрокро пардохт мекунад. яъне ин ширкати Аякс 30 коргар қабул мекунад. айни ҳол ва аҷхеле ки мо гуфтем, хоҳишмандон метавонед ба намояндагии вазорати меҳнат рафта муроҷиат кунед барои кор дар ширкати Аякси Федератсияи Русия ва ин корхона 130 000 рубл маош метиҳад. ҳуҷҷатҳои лозимиро худаш тахт мекунад ва ба ҷои хоб таъмин мекунад. инчунин патента ҳармоҳаша пардохт мекунад. ин буд як информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. марҳамат, касоеде ки кор дар кор буд, метавонед муроҷиат кунед. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш бикунед. шоиф нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмат тамом шудагия ё ин ки не? бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай тамом шудагӣ ҳастай. раъно нависонда: ассалому алайкум бародар. ман моҳи март проделит кардам. документом 100%. ман омадам ватан, як моҳи сам равам мешавад. илтимос ба саволам ҷавоб диҳед. раҳмат ба шумо барори кор хоҳонам. саломат бошед. бале, дар ҳолате ки документотон 100% ва шумо боз проделит кардагӣ ҳастед, мисол предоплата карда бошед ҳами патента, боз вақте обратно ки рафтед ба ҳамон патент кор карда метавонед. ҳамза алӣ нависонда: салом, писарамро аз мактаби олӣ хориҷ кардам. дуюмбора ба дигар донишгоҳ дохил шавад, ба хизмат мебаранд. то вақти дохил шиданша агар ки даъваткунӣ ба хизмат призов боша, дар ин вақт ба хизмат даъватш мекунанд. вале агар ки дар ҳол боз дохил бошавад, мақсад ки студент аз хизмат озод ҳастад. эраҷ каримов нависонда: салом, гости қадди 2 моҳ бести граница бигзарӣ, то 90 рӯз шидана патент бигирӣ мешавад ака. 2 моҳ бести граница бигзарӣ, як гапае ки касое ки мигратсиони картаи гости доранд, мақсад сразу дуромада намемонанд шон обратно ба Русия. як нафари дигар нависонда: салому алайкум ака, номеро дар корай, дар як масъала гап задан дар кор. савол дошта бошед, дар ҳамин ҷо бинависонед, худо хоҳад ҷавоб мегардонем бародар. ваҳобҷон нависонда: ассалом ака, ман патентам тамом шуд, граница гузаштам. баъди 3 моҳ ба Тоҷикистон омадам, 6 моҳ мешавад дар ватанам, брам патент кардан метавонам. бале, вақти биромадан патент сӯхтагӣ набоша, ҳамин асосаш шумо вақте ки борафтен метавонед. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, границаҳо кушода боша ҳозир? бале, границаҳо кушодан, мардум рафтуомад кардестиянд. сафар нависонда: салому алайкум, аз 1 июн ягон қонуни нав дар Россия ҷорӣ шудааст барои мигрантҳоро. тағйироту иловаҳо чандта шидагӣ ҳастад. насиб боша боз мо дар видеои дигар ӯ информатсияҳои навшан барои шумо мефаҳмонем. ҳамарӯза видеоҳои моро ба ҳамин хотир пайгирӣ кунед бародарони азиз. зинда ва сарбаланд бошед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.